ривояти як духтари камбағал. ман санам 17 солам, падар надорам. модари бечораам дар саҳро кор карда рӯзи ман ва ду хоҳаракамро бо як азоб мегузаронад. зиндагиамон хело бад аст. духтари аълохон будам, вале 3 сол пеш мактабро тарк кардам. ҳамсинфонам либосҳои хуб доштанду ба ҳоли мани ҷандапӯш механдиданд. дар танаффуси калон онҳо ба ошхона даромада хӯрок мехӯрданд. ман бо даҳони воз мемондам. пули китоб ва дигар лавозимоти мактабро дода наметавонистам. ҳамеша дар назди муаллимон сурху сафед мешудам. билохира бепулӣ маро маҷбур кард ки тарки мактаб намоям. камбағалӣ айб нест мегӯянд, вале ин гап сафсата ва дурӯғ аст. камбағалро касе одам намешуморанд. дар ин замон саг қадр дорад, вале одами камбағал не. ин ҳикмати талх аст. инсоф, мурувват, дасти афтодаро гирифтан калимаву ибораҳои зебоянд, вале дар асл вуҷуд надоранд. имону инсоф афсонаи беш нест. ин гапҳоро барои фиреб кардани мардуми камбағал бофта баровардаанд. инро ман аз таҷрибаи талхи зиндагии худам мегӯям. худованд ба ман ҳусну ҷамоли зебо додааст. бачаҳои ҳамсоя ва ҳатто падаронашон ба ман бо чашми шаҳват назар карда гап мепартоянд. ҳатто як ҳоҷии ҳамдеҳа ҳамон ки 5 вақт намозашро дар масҷид мегузорад, ошкоро ба ман пешниҳод кард ки агар як бор ба оғӯшаш дароям, сару либос харида медиҳад. ҳамин қадар имон дорад. ҳамин қадар худоро мешиносад. ин одамони зоҳиран худопараст ва такаббур. маро касе келин кардан намехоҳад, чунки бадномзада ҳастам. ҳамсояҳои худозадаамон вақте диданд ки дасташон ба домани мани камбағал намерасад, бо туҳмату тамғаи фоҳишаро ба ман часпониданд. худо шоҳид аст ки ҳама гапҳои ин одамони беимон дурӯғ туҳмат аст. вале касе ба ман бовар намекунад. масҷиди деҳаи мо хонаи худо не, ғайбатхона гаштааст. барои ибодат ба хонаи худо рафта, то як поси шаб зани духтари мардумро ғайбат карда мешинанд. пеши худ аҳд кардам ки зани ягон маймун ё албаста мешавам, вале зани чунин мардони номард не. дилам аз одаму олам мондааст. баъзан шайтон васваса мекунад ки эй духтар, баро рав, бо ҷавонони пулдор кайфу сафо кун, беҳтарин либосҳоро мепӯшӣ, гули хӯрокатро мехӯрӣ ва роҳати зиндагиро мебинӣ. аммо боз гиребони тавба медорам, чунки аз худо шарм медорам. аз расвогии рӯзи қиёмат метарсам. шабҳо бо модару хоҳараконамон дарро қулф карда хоб меравем, то ягон марди бехудо ба хонаамон зада надарояд. аслан ин дар қудрати моро ҳафз кардан надорад, зеро чунин фарсудааст ки бо як мушт пора пора мешаванд. аммо ёри мискину бечорагон худост. мо ҳар шаб тақдири худро ба дасти худованд супорида бо бистарӣ хоб медорем. ростӣ ин зиндагии сагона ба дилам задааст. мехостам худкушӣ кунам, вале як роҳгузар маро наҷот дод. як марди бегона бори нахуст маро духтарам, гуфта модарамро хоҳарам
امیدت را از خدا نکن. خداوند مهربان است گویان چنین نصیحت ها کرد که در عمرم از کسی نشنیده بودم. آن راهگذر را شاید خدا فرستاد، شاید فرشته یا ملائکه بود، زیرا چه خیلی که آمد همان خیل ناعیان برآمده رفت. با وجود این من دیگر به کسی باوری ندارم. به نظرم چنین می نماید که از آدم دیده حیوان وحشی‌تر در تمام دنیا نیست.